ассалому алайкум дӯстон ва тамошобинони сомонаи Саудо ТВ. Дӯстони азиз, дар навор имрӯза боз якчанд намуди хонаҳои нав қабул кардем. барои шумо пешниҳод мекунем бо нархҳои бениҳоят арзон. агар дар шумо хона, замин, мошин, квартира, ягон техникаву компания аппаратҳо бошад, агар суратҳошу ҳамроҳи маълумотош дар имо ватсап рӯшем рекламаш мекунем, фурӯшта мегузорем. имрӯза навор дорем хонаҳои фурӯшӣ аз шаҳри Душанбе, шаҳри Кӯлоб, шаҳри Ваҳдат, шаҳри Бухтар, шаҳри Хуҷанд, ноҳияи Фархор, ноҳияи Рӯдакӣ, ноҳияи Данғара, аз шаҳри Ҳисор, аз шаҳри Леваканд ҳастай бениҳоят арзон ҳастанд ки аз 80-100 ҳазор сомонӣ сар мешавад хонаҳо бардор. Азиз, лайк занед, дар канали Саудо ТВ подписатсия кунед. бовар дорам ягон хона мошини арзон аз канал миёем. бардор азиз, навори баъдина мошина мешавад иншоалло. тамошо кунед. дар комментария нависен аз куҷо то чанд сума хона дар кори мо. аз рӯи комментария шумо навор мекунем, эълон аз сар мекунем, наворро тамошо кунем. мегзарем ба якум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки дар ноҳияи восеъ кӯчаи Сино меган 6 сотиқ замин дорад. 2 дар хона кардагианша срочна фурӯшӣ хонаи барак дӯстон азиз. боре менка бигем хато намекунем. 6 сотиқ 2 дар хона 150 ҳазор сомон меган. гирди хона маҳкам кардагай. хулас савдо мешавад, бо камтар муомилаи хубам дорам. об свет ҳастай дар ноҳияи восеъ. калидор бо веранташ, номпасхона, фундаменти 2 ҳуҷра бо банияш рехтагӣ, ҳуҷҷату 100%, мактаб, беморхона, аптека, садик, мактаб, масҷид, хулас ҳамаш дар наздикии ҳамин хона чи ҳастай бачаҳо. рақамҳои +9 982 занг бизанед аз номи канали Саудо ТВ бо арзонтон мекунад. срочна бародармон хоҳиш карданд ки сум дар пора ба ҳамон хотир савдош мекунам. ин нарх дар ин территория беҳадди бад мақсад қиматай дӯстон азиз нестай. ин нархҳо просто ака арзон донистайтона. касе ки фикр мекунад успет кунад агар бурд мекунад, чунки хонаҳо бениҳоят қиматанд. и дар дохили ҳамин районае, ноҳияи восеъ ҳамин районаша шаҳрак шуда хулоси гап фурӯхта мешавад бо нархи 150 ҳазор сомон. марамат занг зад бо дар чихдотон маслиҳат кунем. мегзарем ба дуюм хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки дар шаҳри Леваканд Сарбанд Бохтаробод меган. бениҳоят аки хонаро бинед даки ҷой 135 ҳазор сум меган. бо савдои хубшам мекунанд дӯстон азиз. шикатур кардагӣ тайёр шпаклёвка мекунед, зиндагӣ карда мегардед. ду комната 6 сотиқ замин масоҳат дорад. хона наздикии мактаби 4 лаби дарёи Киров мега қарор дорад. калидор ҳамом бо я веранти калон дорам. дидестем ҳуҷҷатош 100%, техпаспорт дорам. харидори аниқ бошед, занг занед, маслиҳат мекунем. камтар боз муомила ҳам мекунем. дидестанд шаҳри Леваканд Сарбанди Пешина ҷамоати де Гулистон деҳаи Бохтаробод меган. хулоси гап 135 ҳазор сомонӣ бо савдои хубам мекунанд. гуфтанд ки аз номи канали Саудо ТВ гап зана арзонаш хулос мекунем. марамат занг за муроҷиат кунед бардор азиз. мегзарем ба сеюм хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки дар шаҳри Душанбе поёни Балхӣ меган. ҳамун тарафо 7 дар хона 5 сотиқ замин. нархша 600 ҳазор сум меган. бо савдош мақсад арзоншам мекунанд. ватсапшона муроҷиат кунед. +9 913 ёки дастӣ 888 66 27 18 муроҷиат кунед. иваз бо квартира 3 ё 4 хонага бошам мақсад алиш мекунем мега алиш мекунем кузан. ин хона 2 ҳамом, 1 кухни даруна, наздикиш мактаб, масҷид, магазин ҳастай. хулас без камбуд 600 ҳазор сум меган. бо савдош мекунанд ба суми русия ку нагуфтанд, ба долларам худотон. бо касоне ки дар Россия ҳастен занг бизанед, ватсап шуда. касоне ки аз Тоҷикистон ҳастен рақамҳои дастӣ 886 да муроҷиат кунед бардор азиз. навори мада ҳатман ва ҳатман лайк бизанед. ҳамин хона мошин нахаренам бачаҳо. ҳамин лайк бизад, дар канал подписатсия кунед. бовар дорам ягон рӯз ягон хона мошини арзон миёед шумо иншоалло. мегзарем ба чорум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастае ки дар шаҳри Ваҳдат деҳаи Савтин меган дӯстон.
хулас ҳамун тарафо 3 комната дорад, 6 сотих замин масоҳат дорад. фурӯшӣ, фавран фурӯшӣ. хона дар шаҳри Ваҳдат, деҳаи Савтин, Савхоз меган. 6 сотих замин гирду навош маҳкам кардагӣ бо семинблок. 3 дар хона, 2 таш ремонт дорад, 1 тош беремонт, 1 камбуд дорад. ба хотири камбудиш мега камтар арзон мешавад. боз варианти алиширам дорад. бо ягон мошин Toyota Fielder ё Toyota Rumion боша алиш мекунем бачаҳо. бародари азиз, садқаи номи ҳамат наворда лайк биза, рӯи реклама муроҷиат кинед. номеро мондагем, замин, хона, мошин, квартира, ҳамин чизе боша мо рекламаш мекунем, фурӯшта мегузорем, дастгирӣ шумо мекунем, шумо дастгирӣ мекунен. лайк ва подписатсияро ҳатман ва ҳатман фаромӯш накунен ва дар комментар нависен аз куҷо шумо дар хона то чанд сомон дар кор ҳастед. бо ҳаракат мекунем, комментарро мехонем ва ҳамун хонаро пешниҳоди шумо мегардем. бародари азиз, мегзарем ба панҷум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлига ҳастад ки дар ноҳияи Данғара, ҷамоати Лола Зор 130 000 сомаш меган. бо савдош мекунем. гуфтагиам 4 комната, масоҳаташ 8 сотих замин, яъне ки бо вардоштагиам бо кирпичи лои хонара вардоштан, пӯшондагӣ тайёр мегирен, просто далши шикатур мекунен, ремонт мекунен, даромада зиндагӣ мекунен. 130 000 сомонӣ, ноҳияи Данғара, ҷамоати Лола Зор. хона дар ноҳияи Данғара қарор дорад, ҷои зӯ хулас. 3 дар хона, бания ва кухня. маълумоти пурраша занг бизанем, бигирем. бародари азиз, мегзарем ба шашум хонаи фурӯшӣ. ана 5 дар хона, гараж қати дар амиҷа дейта шуда. پنج در خانه دیگه او طرف ده. من اگر تا درختم ما گل کردیستی مقصد موسود آش خانه، آغل گاز خانه. پنج در خانه دیگه نیست işte. мегзарем ба ҳафтум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастад ки дар ноҳияи Ёвон. рости бениҳоят мардами Ёвонам хоҳиш мекунанд ки аз Ёвон хонаҳоро зиёдтар навор бикунем. ҳар як наворда хоҳиш мекунанд. деҳаи Фурқатда ҳамин хона қарор дорад. дарвоза задагӣ. тамошо кунем маълумоташа. 4 комната, 6 сотих замин масоҳат дорад. хонаи фурӯшӣ 4 дар хона, падвал, аловхона, анҷомхона ҳам дорад. фавран савдо мешавад бо нархи 200 000 сомонӣ. деҳаи Фурқат, роҳи наздикай. хулас ҳамин нигоҳ кунед, дар роҳ наздикай мегӯяд. ака пушти хона трасаи ҳамун роҳай прямои таксиёда мешиненда аз пушти кору зиндагитон мешинасен. азиз, фурӯшӣ срочна 200 000 сом. 4 комната, 6 сотих замин масоҳат дорад. ошхона, анҷомхона ёша ба семинблок вардоштагиам. хулас барои зиндагӣ кардан тайёра кай. маълумот занг бизанед аз номи канали мо муроҷиат кунед, хонаро бигиред. мегзарем ба ҳаштум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастад ки дар ноҳияи Қумсангир, Ҷайҳун, бозори Коммунизм меган. ҳамун тараф хулас. 4 комната, 7 сотих замин масоҳат, 195 000 сом меган. бо савдои хуба мекунашам. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Қумсангир, Ҷайҳун, назди бозори Коммунизм. карочи 3 хона бо калидор, душевоям дорад. дар дарунаш фарши тайёре ҳамаш. гирди хона маҳкамай.
маълумоти пурраша аз тариқи саволо бо телефон рақамҳои ахираш 1414 занг бизанида маслиҳат бигирем биродар азиз. Хонаро ремонт кардагианд. дарахтҳои мевадиҳанда ҳастанд биродар азиз. масоати хона 7 сотих замин дорад. гирди хона маҳкам. далчи худотон бо маълумоти пурраша бигирен 195 000 ҳозирашда гуфтестан шав. мегзарем ба наҳум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки дар ноҳияи рӯдакӣ деҳаи ҷӯйбодом анаки тамошо шунак маълумотро ду хона времянка ҳамом кухнӣ дорад. даруни хоб хонаҳо ҳам хеле мақсад ремонта инами қадар бардоштагианд. коробкаам хулоси гап нақша 560 000 меган. пеши мактаби 68 қарор дорад. магазин, масҷид, метунг ҳамаш дар наздикии ҳамин хона қарор дорад. 560 меган бо савдош мекунанд. хулос муомилаи хубам дорад. ватсапшон +991 ёки дастӣ 20 388 3672 занг бизанед, муомила кунед. хона маъқул боша бигирем бачаҳо. ҳамеша мақсад роҳӣ кардан мо шумода рекламаш кардем. ҳар як хонае ки мо реклама мекунем рақамҳои худошонро занг бизанед бародар азиз, муомила кунед, иншоалло савдо кунед. хонаҳое ки маъқултона бигирем дӯстон азиз. агар ки наёфтед ноумед нашед, навбарои баъда иншоалло ҳаракат мекунем, хонаи шуморо нишон мекунем. даҳум хонаи фурӯширо тамошо кунед. квартираи фурӯшӣ ҳастад дар шаҳри Душанбе Шарора, ҳамун территория. хулоси гап 141 000 сум меган яккомната квартира. рости бачаҳо беҳад хоҳишам мекунанд ки квартираам камкам навор кунем. як та дута мо навор мекунем ба хотири ҳамун нафаре ки пешниҳод мекунанд дар комментария. яккомната квартира дидесин дар кадом ҳолатай 141 000 сум бо савдо дорад. як этажа 36 метри квадратӣ хона. инами доми дидесин дар ҳамиҷа хулас қарор дорад. якум этаж. аз политехникум мега 6 километр поён маршруткаҳои се сомона меравад. аз круговой политехникум шаҳраки Шарора ҳамун тараф хулас маълумоти пурраша худотон бо занг мезанед. ҳамин рақамҳои 988 03 04 муроҷиат кунед, маълумоти пурраша аз соҳиби ҳамин хона квартира бигиред дӯстон азиз. мегзарем ба 11ум хонаи фурӯшӣ. боз як квартира фурӯшӣ ҳастад дар шаҳри Ваҳдат дар ҳамун территория коллеҷи тиббӣ. аки мо намедонем ҳамун тарафда хулас квартира қарор доштааст. 130 000 сум меган бо савдошам мекунанд. ба кирпич пухта бардоштагианд. дидесен хонара яккомната квартира дар 4 этаж қарор дорад. дидесен хонара 30 метри квадратӣ сирош наздикии коллеҷи тиббӣ. мактаб, беморхона Садиқ наздика мега кӯчаи назди бонки ҳумо ҳамун тараф хулоси гап дӯстон азиз. муроҷиат мекунед аз номи канали Савдо ТВ. иншоалло бо ягонсум сиккатон мекунанд. беҳуда зангшон назанед. 130 фикр мекунед дигар нархҳоро назар ба дигар нархҳо бениҳоят арзонтаракай мегиред. худотон далчи бо ремонти хос дидтона мекуненда зиндагиро давом метавонед дӯстон азиз. 130 000 бо савдо дорад. марама занг зан маслиҳат кунед. мегзарем ба 12ум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки 4 дар хона 6 сотих замин масоҳат дорад дӯстон. 4 хонаи времянка сохтагианд. 270 000 сомониш меган бо савдои хубшам мекунанд. маълумоти пурра рақамҳои экрамда 94 занг мезанем. бо арзон мешавад, ҳуҷҷатам дорад. мактаб, магазин наздикиштай 30 метр дур барои калон. бахши 300 метр дур барои калон мега. 4 тарафи хона маҳкам гуфтастанча. рақамҳои 94 77 71 01 ватсап шунаед дӯстон азиз. муроҷиат кунед, хонаро бигиред. 270 000 сомон мега. 6 сотих замин масоҳат, 4 хонаи времянка дорад. мегзарем ба 13ум хонаи фурӯшӣ. лайки чандум азади шер бача ҳатман дар комментария навис. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки дар шаҳри Душанбе ноҳияи Шоҳмансур. тамошош кунед. 230 000 сум меган бо савдошам мекунанд. дукомната 6 сотих замин масоҳат дорад. ҳавли фурӯшӣ ноҳияи Шоҳмансур болои Каратягинский дада қарор дорад. хона
бания кухни дар дарунаш 6 сотиқ замин об дар дари ҳавлӣ овардаги свет дора, техпаспорт, сертификат, шартномаи хариду фурӯш пул аст. ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. нафаре дар кор ҳастае ки ҳамин хонаро бигирада зиндагӣ кунад. дӯстон, ду комната масоҳати хона 6 сотиқ замин қарор дорад дар душанбе, ноҳияи Шоҳмансур, болои Каратегинский дада. Марамай бо занг зада маълумот пураша аз соҳиби хона худотон бо бигиред. мегзарем ба 14-ум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки дар шаҳри Бохтар, Қурғонтепада қарор дорад. деҳаи Партадил. дӯстон азиз, 220,000 сум меганша бо савдои хубам мекунанша. 3 комната 3 сотиқ замин масоҳат. аз вокзали Курган мега 2,5 километр дурай. кухни дора, дегдонхона дора. хонао шкатуру стяжка кардагиай. меҳмонхонааш 5/3, спални 4/3, кухни 3/3, ҳоҷатхона адделни ҳастай бо дар байни хонаҳои хоб. хулас боз як дона ҳоҷатхона ҳам доштааст бо хишти пухта. мақсад ки хонаро вардоштагиян ҳамиқа кардан далши маблағшон камӣ кард. дӯстон, боз хуласи гап муомилаи хубам оиди ҳамин хона ҳастай. рақамҳои ахираш 10 занг бизанед, маслиҳат кинед. мегзарем ба 15-ум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки дар ноҳияи Фархор, Уртабуз, деҳаи Даркад қарор дорад. ҳамун тарафо 160,000 сомонӣ. 2 комната 7 сотиқ замин масоҳат. хона дар ноҳияи Фархор, дар Уртабузи деҳаи Даркад мебошад. масоҳати хона 7 сотиқ. свет об ҳаст. ҳуҷҷатош 100%. маконаш ҷойи хуб аст мега. маълумоти пурратар ва видеои хона ҳам хоҳем мега. мақсад ҳамин рақамҳои WhatsApp 974 дар муроҷиат кунед. бардор азиз, маълумоти пурраша роитон мекунад. хонаро метавонам бо видео куна. хулоси гап ҳамаи маълумотро роитон мекунад. касе мехаре 160,000 сомонӣ маълумот муроҷиат кунед. бардор азиз, бачаку хоҳишай ҳаматон набурда лайк зад, дар комментария навис аз куҷо хона дар корай. дар канали мо подписатсия кунед. дар рӯи экранатон бо як мошини нав омагай. канали нави моай маъқул бошад даромад тамошо кунед. беҳтарин канал кушодем барои шуморо. хайр хонем.